30 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон директори иҷроияи бунёди иқлими сабз Мафалда Дуартеро ки барои иштирок дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба Душанбе ташриф оварданд ба ҳузур пазируфтанд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори умед карданд ки бунёди иқлими сабз ба татбиқи ҳадафҳои конфронс ва пешбурди талошҳои глобалӣ баҳри пешгирӣ аз обшавӣ бо суръати пиряхҳо мусоидати муассир хоҳад кард. ба масъалаи татбиқи лоиҳаҳо дар соҳаҳои энергетика, кишоварзӣ, таъмини устуворӣ дар муқобили хатарҳои табиӣ, рушди бахши хусусӣ ва беҳтар намудани хизматрасонӣ дар бахши обуҳавошиносӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. маҳз ташаббус ва пешсафии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон буд ки имсол дар ҷаҳон соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардид ва ҳамасола 21 март рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардидааст ва инак нахустин конфронси сатҳи баланд дар ин мавзӯъ ки ҳам барои Тоҷикистон ва ҳам барои тамоми кишварҳои ҷаҳон аҳамияти хоса дорад. тавре ба мо маълум аст, пиряхҳо ин манбаи нерӯи барқ, хӯрок, оби ошомиданӣ ва дигар ҷанбаҳои муҳими ҳаёт аст. ҳамчунин дастрасии зиёда аз 2 миллиард нафар ба об маҳз аз пиряхҳо вобастагӣ дорад. мутаассифона Тоҷикистон бошад аллакай ҳаҷми зиёди пиряхҳои худро аз даст додааст. мо бояд ҳар чӣ зудтар обшавии ин пиряхҳоро пешгирӣ кунем. президенти муҳтарами Тоҷикистон ҳам пайваста аз ин нуқта ҳамагонро ҳушдор месозанд. мо ҳам ҳамчун як ҷузъи ҷомеаи ҷаҳонӣ дар ин ташаббуси дурбинонаи ҷониби Тоҷикистон ҳамроҳ ва ҳамовоз ҳастем. ҷаноби президент ҳам бисёр хубу рӯшан қайд карданд ки агар мо обшавии пиряхҳоро пешгирӣ кардан мехоҳем, пас нагузорем ки дараҷаи гармшавии ҳаво аз 1.5 дараҷа бештар гардад. дар акси ҳол хатари ҷиддии аҳли башарро таҳдид хоҳад кард. ҷумҳурии Тоҷикистон нерӯи барқи аз лиҳози экологӣ тоза истеҳсол мекунад ва ин намунаи гашта истодааст барои дигар давлатҳои ҳамсоя, минтақа ва ҷаҳон. қобили зикр аст ки ташаббусҳои ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба пешгирӣ аз обшавӣ бо суръати пиряхҳо, оқибатҳои ногувори тағйирёбии иқлим, дастрасӣ пайдо кардани инсоният ба оби тозаи ошомиданӣ ки бо ҳамдилии кишварҳои ҷаҳон қабул ва амалӣ мегардад, метавонад натиҷаҳои назаррасро дар ҳалли масъалаҳои зикршуда ба бор орад.